чихе жемпиракои хушрӯ ҳастай 160 сомонӣ нархи донаш. Ино безразмернияна? Безразмерниян стандарт. 6 хел ранг доштиян ино. Бинед чӣ қадар хушрӯ. ҳозир киртоошонам нишон метиҳам. Ин амуд киртоо 170 сомонӣ дарози хушрӯ. Безразмеран. Ина бинед агар дар кор бошад нависед 170 160 метиҳам. Бисёр хушрӯ. Большмеркаш кадома? Ана инош большмерка. Ина бинед чӣ хушрӯ. ҳозир ман хушрӯтарак бо нишон метиҳам то на. Иноям амха 170 сомон нархи донаш. Ази тёмносиням дора, ана розвиш большмеркай. Сиёшнеку ана ми розвиш большмерка. Туникаи дарози хушрӯ. Ина тёмносиниш. Диде ҳар хел ранг, иноям ҳар хел ранг доранд. 6 хел ранг доштяни большмерко. Баъд ана ино хушрӯак. Ино чанди свитро? 130 дона. Нархи донаш 130. Ина бине. Фасон кардаги 5 хел ранг доштян духтаракое ки бахшиш додарҷон. Духтаракое ки анам хел ҳамроҳи брюк ё ин ки юбка мехоҳанд ҳастай. Анаи блестящиё чандай? Туничко 140 нархи дона? Нархи дона 150. ҳар хел ранг дора, на? Ана вай туничко чи? Савзу ҳамин нарха 150 нархи дона. И бо куртачаи фасон дошта бинед чихе платишкаи калтак хушрӯ. Ласинички кати хушрӯ метова бо. Ина болоям ам хел ҳамаш 160 170. Нархи дона ҳамино ҳама 160 170. Ина инош бо каротки таракан. Ози бо дигар хелоша нишон метиҳам. Ана и жимпирчиотон чандия? Нархи донаш 220 сомон. Нархи донаш 220. Ина бини чихе хушрӯак.